дӯстони азиз, соли гузашта ман пайванд кардагӣ будам ҳамин шафтолуро. бахшиш соли гузашта не, августи 2024. шафтолии кӯҳнаи бобогии анҷиршафтолуи сафедро бинед, имсол бастааст. бинед, ин майда чайкушо мегирем, мепартоем. ин оянда надорад. ино калон калонаш месад. ба шумо баъди пухт нишон медиҳем ки чӣ гуна мо шафтолу гирифтем аз ин шафтолуҳо. ва аз ин шафтолу худо хоҳад имсол ман пайванд мекунам. 26 декабри 27 ба фурӯш мебарояд. яке аз беҳтарин ширинтарин шафтолуҳои тоҷикистон ҳамин аст. шафтолуҳои бобогӣ, кулча шафтолии пашмаки сафеди калон калон мешавад. лекин ана ҳамдирони азиз, лайк монед, подписатсия кунед.